як моҳ пешакӣ рафта ба ФМС никоҳ байни шахсони зерин байни хешовандони наздик худованд безеб назанад бо ба 1000 рубл 7 дона билетон метиҳем. Билетфурӯшии мора нав 12 рӯз шида. Барои нест кардани ҳама намуди дардҳо ширкати шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. Суроға, шаҳри Москва. Инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба шифофармо муроҷиат кунед. Эпимедиуна паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. Нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед. Комментарияҳоро мехонем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Дар канал обуна шидана фаромӯш накунед ва дар видео лайк монед. Шарифов нависондай: ака ҳамӯ инстада нависем, ҳамура ҷавоб те, ака патента проделит карда мешава. Бародарои азиз, узр мепурсам ай касое ки дар Инстаграм менависонену дер ҷавоб мегирен, узри зиёд, ба хотире ки ҳамарӯза дар мо паёмакҳо зиёди бад меоянд. Сабр кунед, ба ҳаматон ҷавоб мегардонем. Касое ки саволҳои иловагӣ дошта бошен, метавонед ки дар инами Инстаграми ма саволотона роӣ кунед. Оиди проделит кардани патент бале мешава. Агар ки шумо бори аввал патентона проделит кардани бошен, беубур кардани марз 1 моҳ пешакӣ рафта ба ФМС муроҷиат мекунед. Эҳсон Раҳимов нависондай: салом алайкум бародар, ҳамин соли 1995 бошӣ, 17 сентябр 27 медурам. Ноябрда хизмат мебаранд ё не? Ҳамира ҷавоб медодем. Пешакӣ Раҳмати Калон. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ синни соле ки ба хизмат даъват мешаванд муқаррар кардагӣ ҳаст аз 18 солагӣ то 27 солагӣ, вале дар ҳар призв моҳошам ба назар мегиранд. Дар тирамоҳи синну солаш ки биромад, ҳатман пешниҳоди шумо мегардонем. Валиҷон Эсонов нависондай: салом алайкум бародари азиз, никоҳи хешитаборӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин ҳаст ё ки не? Ма духтари тағоима гирифтанӣ будам, иҷозат надоданд. Чӣ хел кунем ҳамира аз назари қонун як бифаҳмон. Мутобиқи Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Кодекси оила моддаи 14 омадагӣ ҳастае ки никоҳ байни шахсони зерин қатъиян ман мебошад, аз ҷумла хешовандони наздик. Як бори дигар ман ҳамун моддара ҳозир ба шумо мехонам, бо диққат гӯш кунед. Кодекси оила моддаи 14. ҳолатҳое ки монеаи акди никоҳ мегарданд. Акди никоҳ байни шахсони зерин манъ мебошад. Байни шахсоне ки яке аз онҳо дар никоҳи дигар ба қайд гирифта шуда қарор дошта бошад. Байни хешовандони наздик, падар ё модар бо фарзанд, бобо ё биби бо набераи худ. Байни бародарону хоҳарони айнӣ ва угаӣ ки аз як падар ё аз як модар мебошанд. Байни фарзандхондагон ва фарзандхоншудагон. Байни шахсоне ки суд яке аз онҳоро бо сабаби бемории рӯҳӣ ё сӯистақлияш эълон намудааст. Байни шахсоне ки суд яке аз онҳоро бо сабаби сӯистифодаи нӯшокиҳои спиртӣ ё маводи нашъадор дорои қобилияти маҳдуди амал эътироф намудааст. яъне байни касоне ки никоҳ мумкин нестай дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ана ҳамин моддаи 14 Кодекси оила гуфта шудагӣ астай. Алимов нависондай: иқа одами пасти ҳароми шайтонӣ. эҳтиёт кун бародар ки як касара анҷомдан бениҳоят гуноҳи вазбинай, худованд безеб назанад бо. Қудиев нависондай: салом алайкум акаи Сорбон, ма ҳамаи видеоатона тамошо мекунам. Гап нест ака, боши, як савол дорам. Ма патентом 100%, чекошона ҳар моҳ меспорам. Ма метавонам 5 рӯза Тоҷикистон бирам биём. Патентом намесӯза, илтимос ҷавоб медоден. Аввало Раҳмати Калон. Агар ки срок дошта боша оли ва ҳамун срокеда ки ту Тоҷикистон миёй, метавони пулша пардохт кунӣ, биёй Тоҷикистон ва абрад набрай ба ҳамун патентат кор ва фаъолият кардан бигирӣ. Боев нависондай: ҳозир барои Тоҷикистон рафтан справкаи беморӣ дар кораи пешакӣ раҳмат. Аз ҳар ширкате ки билет харидорӣ мекунен, ҳамун ширката пурсон бишен, ба шумо ҷавоби аниқ ва дақиқ метиҳанд. Мирзо Али нависондай: салом алайкум брат, конкурси чиши чандтаи дига билет мондагиай. Бародари азиз, рӯзҳои наздик финала аниқ мекунем. Ҳозир 120 донаи дига билет мондагиай. Нархи билета арзон кардагием, 200 рубл. Касе ки мехоҳад билет бихарай конкурси ма, ина картаи Сбербанк сумтона бупартоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша ва ногуфта намона ки аксия дора ба 1000 рубл 7 дона билетон метиҳем. 30 конвертҳои пули
приз мондагем. Чектона дар рақамҳои WhatsApp рӯй кунен, мо рақамҳотона ҷошда рӯй мекунем. матлуба нависонда: салом акаҷон, бахшиш мегуфте ки ҳами давернса дар аэропорти дамадед ва мепирсан ҳатман дар корае ки ма се кӯдакам қатӣ рафтестам. Шавҳарам уҷаҳоро нағз намедона, на тонистеся давернс рӯй карда. Через почта метона ки давернс рӯй куна. Бале давернс мепирсан дар фурудгоҳ ва ҳатмия биданаш. Музаффаров нависонда: салом ака, беҳтарин хабарҳоро барои муҳоҷирон метӣ. Ин савоби калонай. Аллоҳ нигаҳдори шумо боша. ҳазор раҳмати калон. Худованд шуморо нигаҳбон боша ва кӯшиш мекунем ки доимо дар хизмати халқ бошем. Шумо фақат дастгирӣ кунен, тамом. яҳё нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, илтимос да саволи морам ҷавоб диҳен. Агар кредит дошта бошӣ, граница гузаштанда ғам медиҳанд, пешакӣ раҳмат. Агар кредита дар вақташ супоридаста бошӣ ва дер кардагӣ набошӣ, ғамат наметиҳанд, бародари азиз. Ва агар касое ки нияти фреб кардан дошта бошанд, банкҳои ҳаму Россиярам ба Тоҷикистонам биёен, агар ӯ кредити шумо процент хурдан мегирад, пул ки калон шид, ба номтон ба ҳами Тоҷикистонам ягон огоҳинома меояд. Магомедов нависондай: ассалому алейкум акаи Сорбон, агар то 17 августа аз Россия биром, 10 рӯза Тоҷикистон биём, бо метавонам обратно Россия даромада ё не? Илтимос ҷавоб тиҳен. Пешакӣ раҳмат, бародарҷон. Бале, бародари азиз, метавонӣ ки идоф аз сари нав ворид шавӣ ва документҳои худта қонунӣ бигардонӣ. Сиёуш нависондай: салом Сорбон бародар, шумо гуфтен аблава тамом шид, не ки бо қапидесиян. Рости гап, ман шахсан худам дар ҳеҷ куҷо надидам. Як каси дигар нависонда: и билетҳои шумо тамом намешава, финала намемонӣ. Бародари азиз, билетфурӯшии моро нав 12 рӯз шидай. Ба ҳамин хотир сабр кунен, ҳамин билетҳо буд шид, мо финала мемонем. Баъзе каналҳои ҳастанд ки 1 моҳ, 2 моҳ то 3 моҳ вақт мекаша барои билетфурӯшишон. Бо баъзе каналҳои ҳастанд ки 1 ҳафтада тамом мекунанд. Лекин морам бифаҳмем, бародаро, сабр кунен, рӯзаш ки расид, мо ҳатман видео мекунем. Сайбилол нависондай: агар одами даъваткардагӣ нарава военкомат, чӣ мешава? Шахсияте ки ба хизмати ҳарбӣ даъватш мекунанд ӯ ба военкомат ҳозир намешава, метавонанд ки мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси маъмурӣ ҷаримаи маъмуриш кунанд. Вале шахсияте ки ба военкомат ҳозир мешава ӯ имзо мемона, баъд саркашӣ мекунад аз хизмат рафтан, метавонанд ки нисбати ӯ шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ оғоз кунанд. Одинаев нависонда: салом алейкум бародар, ма 1 сол хондум, баъд Москва рафтам, коллеҷи тиббӣ. Агар биём давом тиём хизмат мебаранд, илтимос ҷавоб диҳен. Ту аллакай донишҷӯ ба ҳисоб намерай аввалаш ва баъд дуюмин ин ки яки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ муқаррар кардагӣ ҳастай барои нафароне ки коллеҷ мехонанд то синни 21 солагира ва дар синни 21 солагӣ бояд ки коллеҷа хатм кунанд, ба хизмат сафарбар шаванд. ЗТ байк нависонда: мухлиси Сорбон Сафаров аз Узбекистон, гап нест брат, ҳамаи видеоҳота мебинам, ҳамаи видеоҳота ҳар рӯз мебинам. Саломат бошӣ. Ҳазор раҳмати калон, бародари азиз. Бо дастгирии шумо морам кӯшиш мекунем ки барномаҳо қафо нараванд, рӯз то рӯз ба пеш бирем. Ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша.